як зан савол карданд, ки ана якум рӯзи қурбонӣ ба сангзанӣ рафтанд, 7 санга заданд. Дуюм рӯзам рафтанд сангзанӣ 21 санга задану ана сеюм рӯз уже вай маззашон нашуду натавонистанд рафтаву вакил рӯй карданд. Дар Агар ҳамин ҳолат чӣ мешаваду баъд чӣ бояд карду? Ягон гунаҳгор шуданд, аз сабаби саломатиашон натонистанд рафта. агар саломатӣ ба дараҷаи вазнин аст, ки инсон роҳ гашта наметавонад ё имконияти рафтан ба ҷамаротро надорад мутлақо, бале дар ин сурат аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ла юкаллифуллоҳу нафсан илла вусъаҳа, инсонро Аллоҳ таоло ба коре ки қудраташ намебардорад фармон намедиҳад. Лекин алҳамдулиллоҳ ҳамин шароити ҳамин рӯза хеле сабук аст. Ман ба хотир дорам соли 2002 пеш аз он ки масалан ба сангзанӣ дароям, масалан пойафзолу хай он вақт телефон надоштем, пойафзол буд ягона чизе ки дар дасти мо ҳаст. Пойафзолмо як бародари дигар ба дода, тавба карда, хайру хуш карда ба сангзанӣ даромадагӣ ҳастам, чунки ҳар лаҳза одамҳои зиёд мемурданд, ҳазорҳо нафар. ҳозир бинед 6 ошиёна ҳаст. 6 ошиёна бо ин ҳавза калон кардан. Он ҳавз 1 метр буд он замон. О наворои қадим агиред бинед 1 метр аст, ҳаминҷо ҳама бояд партод. ҳамин як донае гирифтан 6 ошиёна кардан. Бо дарозиши тақрибан 12 метр аз ин тараф, 12 метр аз он тараф, 24 метр, бо 1.5-2 метр аз ин тараф аз бараш. бениҳоят калон кардан ки бемалол мо омада бо инҷоҳо мулоим ашё мондагӣ ҳастанд, мебид бемалол бисмилла аллоҳу акбар гуфта дар ин ҳавза мепартоед. ягон мушкил надорад. ҳамунҷо бисёр муъиссафедҳо, одамҳои 94 сола, 95 солаҳоро ман шоҳид шудагиам ки бо чӣ меоварданд? Бо ҳамин каласкаҳо меоварданд. ва вақте ки ҳаминҷо мебарид аз ҷош мехезад, санга мепартод ё мошинкати мебиёранд. бинед, яъне ин ҳаҷ ибодате ҳаст ки машаққатҳое ки ҳозир шумо кашида истодаед, фардо ба хонатон равед фаромӯш мешад. лаззатҳош ба хотиратон мемонад. агар ягон рукнаша накунед, ҳасрату надомату пушаймонию дарду аламаш то рӯзи маргатона ҳамроҳатон боқӣ мемонад. ин баъзе суҳбатҳои мо одамо мешунавад, мегӯяд ки мо 6 сол пеш санг назада омдагӣ чӣ кор кунем гуфта мепурсанд. ё қурбонӣ накардем мегӯям ҳамун сол. чӣ кор кунем? ё ин хол кардем, ин хел кардем, накардем. омадан яъне мақсади онҳо ҳоҷӣ шудан буд. мардуми деҳот гӯянд ки ҳа фалонӣ ҳоҷӣ шуд, мошоалло ҳоҷӣ фалонӣ, ё фалон бои муҳалла рафтааст, бояд инам равад, конкурент, ки инам бояд ҳоҷӣ бошад. ба ҳамин хотир рафтагиаст. ҳамунҷо рафта биёд, одам ҳаҷ кард накард. ман медонам баъзе одамҳо дар меҳмонхона шишта омдагиянд, ҳаҷ кардагӣ нестанд, лекин лақабашон ҳоҷӣ бово буд. яъне ино дар ҳасрат мемонанд агар фаҳм дошта бошанд. аммо он одаме ки азоб кашид, ибодатҳои ҳамаша иҷро кард, албатта Аллоҳ таоло вақти танг накардааст. соати 1 расо санга зан нагуфтааст. масалан аз соати 12 шурӯъ мешавад то соати масалан 4 саҳар. яъне дар ҳамин қадар вақт як фурсат ёвура ӯ сангро зан. масалан соати 1 бемор ҳастӣ, 4 бемор ҳастӣ, 5 бемор ҳастӣ, дороҳоятро хӯрдӣ, яке мебинӣ ки соати 6 қувват гирифтӣ, саломатит хуб шуд, марҳамат 2 нафар дастгирӣ кунад, равад сангаша занад биёд. лекин касе ки наметавонад, воқеан маъзур ҳаст, бемор ҳаст, аллоҳ таоло ҳамин одам ва тамоми махлуқотро Аллоҳ таоло офаридагааст. ӯ донотар аст ба қудрати инҳо. салли қоиман, рост истода намоз хон. фаин лам тастати фақоидан, натавонисти нишаста хон.
فإن لم تستطع فعلى جنب، نتوانستی پس با پهلویت تکیه کرده خوان نماز را. یعنی نماز از حج به قوت است، لیکن با وجود می الله تعالی که اگر راست شده نتونی نشسته خوان. سنگ پرتایی هم همین خیلی، اگر نتوانستید بله در این حالت وکیل میگیرید یا نماینده میگیرید، نماینده امانت نگهدار که هفته سنگ زند، نه اینکه شش زند یک تشنی یا که حضرت میگوید شما دیگه اثبات کردن نمیتونید. برای یک آدمی باشد که به امانتش باور دارید. خلاصه یعنی در صورتی مجبور بودن و بیمار بودن و معذور بودن وکیل گرفتن اجازت است. والله تعالی